ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, мухлисон ва алоқамандони футзал. гузориши мустақими мо аз ҷараёни яке аз бозиҳои муҳимтарини даври 11-уми рақобатҳо дар Суперлигаи футзали Тоҷикистон пешниҳоди шумо мешавад ва дар доираи бозиҳои даври мазкур имрӯз дастаи Сорокампания дар майдони худ муқобили дастаи Сомон аз Донишгоҳи миллии Тоҷикистон аз шаҳри Душанбе нерӯ месанҷад. гурӯҳи доварон барои мову шумо ин лаҳзаҳо муаррифӣ мешаванд ва ҷӯи ёдоварист ки рақобати имрӯза интизор меравад хело як бозии хубу диданӣ ва пуршиддат шавад, чун мо ҳамон тавре медонем дар мавсими ҷорӣ ҳар кадоме аз дастаҳое ки аз шаҳри Душанбе намояндагӣ мекунанд хело ва хело натиҷаҳои хуб ва ҳунарнамоӣ арзанда доранд дар Суперлигаи футзали кишвар. дар рафти дидори имрӯза Абубакр Маҳмадов сардовари асосӣ аст, ба ӯ дар канорҳо Рашид Саид Таборов ва ҳамчунин Аминҷон Шокиров кӯмак мекунанд. ба ҳайси Сония Санҷ Абу Али Саид Ҳусайнов кор мекунанд. хуб, дар рафти рақобати имрӯза нозири доварон Комил Қурбонов аз шаҳри Турсунзода аст, комиссари бозӣ Шоҳрух Содиқов мисли гурӯҳи доварон аз шаҳри Душанбе мебошад. ҳайатҳои дастаҳои Сорокампания ва Сомонро мову шумо дида истодаем. болотар барои мову шумо аввал ҳайати Сорокампания ва инак ҳайати дастаи Сомонро пешниҳод карданд. Пайрав Воҳидов гурӯҳи бозигарони интихоб кардааш аз бозигарони зерин иборат аст. дар хатти дарвоза Нуриддин Ҷабборов рақами 22 қарор дорад, рақами 4 Рейналдо Рейни, рақами 92 Ҷордансон Алвес Дос Сантос, рақами 17 Самандар Изомов, рақами 12 Сунатулло Файзов. сармураббӣ тавре гуфтем Пайрав Воҳидов аст ва албатта дар навбати худ бозигарони дигар мисли Ҷамшедҷон Қосимов, Бахтиёр Солиев каптени даста, Дилшод Саломов, Алишер Ширинбеков, Елан Делон ва Муҳаммад Раҷабов дар ҳайати эҳтиётӣ қарор доранд. Мустафо Афшорӣ мутахассиси эронӣ сармураббии дастаи Сомони Донишгоҳи миллии Тоҷикистон аст. ҳайати бозигарони ин тим аз дарвозабон рақами 76 Фирӯз Бозмамадов, бозигарони майдонӣ Муҳаммад Афғонов рақами 77, рақами 11 Хусрав Холиқназаров, рақами 70 Ҳотамшор Раҳмонов ва рақами 10 Ҳомид Ғуломӣ иборат ҳастанд. Мустафо Афшорӣ сармураббии дастаи мазкур мебошад. ҳамчунин Саидов Ҳоҷиҷон, Шоҳрӯз Бекмуродов, Хушбахт Исоев, Шаҳриёр Ҷумахонзода, Комронҷон Хушвақтов, Меҳрдод Каримӣ ва Алишер Шарипов бозигарони ҳайати эҳтиётии ин тим ҳастанд. умуман нафароне ҳастанд ки ба панҷгонаи аввал дохил наштанд, аммо зуд метавонанд ба майдон бароянд. ҳама чиз барои шурӯи рақобат тавре ишора кардем омода аст ва ҷои таъкид аст ки дӯстони гиромӣ пеш аз танаффусе ки вобаста ба бозии дастаи мунтахаби кишварамон дар бозиҳои ҳамбастагии исломӣ буд дар рақобатҳои Суперлигаи футзали кишвар, бозиҳои даври даҳум 25-26 июн сурат гирифта буданд ва тавре мо шоҳид шудем дар ҷараёни рақобатҳои пеш аз танаффусӣ. он ҷо дастаи Сомон дар як рақобати бисёр ҳам хубу арзанда аз тими Сипар 4-2 мағлуб шуд. Сорокампания бошад ба таври ғайриинтизор аз Амонатбонк мағлуб гардид бо ҳисоби 3-2. клуби марказии варзиши Артиш бошад 6-0 зидди Равшан пирӯз шуда буд. оғози рақобат бисёр олӣ аст аз сӯи дастаи Сорокампания ва тими мизбон аллакай аввалин голро ба ҳадаф расонд. мо шумо тавре мебинем Самандар Изомов дар ибтидои дидори имрӯза ба задани гол муваффақ мешавад. биёед ҳоло таваҷҷӯҳ кунем ба ҳолате ки
партофти тӯб ба самти Самандар Ризомов буд. зарбаи ӯ сӯи дарвозаи Фирӯз Бозмамадов. як зарбаи бисёр дақиқу ҳадафмандонаи ӯ бо ҳамин ҳисоб шуда мешавад. ҷои таъкид аст ки баъд аз 10 даври рақобатҳо дар ҷадвали мусобиқа акнун Соро компания ба зинаи сеюм поён фаромадааст. онҳо ҳоло 19 имтиёз доранд. ҳарифи имрӯзаи онҳо Сомон бошад бо 15 имтиёз дар зинаи чорум ҷо гирифтааст. Амонатбонк ҳам 15 имтиёз дорад, аммо аз рӯи нишондиҳандаҳои иловагӣ аз Сомон қафо мемонад. клуби марказии варзиши Артиш дар зинаи шашум аст, Равшан дар зинаи ҳафтум ва аз рӯи маълумотҳои охир тими Регар аз шаҳри Турсунзода аз идомаи рақобатҳо даст кашидааст дар мавсими кунунии Суперлигаи футзали Тоҷикистон. ин тим аслан ҳеҷ рабте ба бошгоҳи футболии Регар Тадази шаҳри Турсунзода надорад. танҳо бо номи барои мо маълум бозӣ мекунад, дар ҳоле ки қаблан таҳти номи Самандар дар рақобатҳо иштирок мекард, вале мушкилии доимӣ дошт. ин даста аз нигоҳи иштироки худ, аз нигоҳи маблағгузорӣ ва ҳамакнун Регар аз идомаи рақобатҳо дар Суперлигаи футзали Тоҷикистон даст кашидааст. ин бисёр нигаронкунанда аст, зеро бин ҳам ҳамагӣ 8 даста дар рақобатҳо иштирок мекарданд. чун як даста аз рақобатҳо даст мекашад, ҳар давр мо шоҳиди ҳолате мешавем ки як бозӣ метавонад баргузор нашавад ва дар ин лаҳзаҳо голи ҷавобии бозигарони Сомон, як голи зудҳангомам буд ки Хусрав Холиқназаров ба задани он даст ёфт. ҳоло дӯстони гиромӣ, имкон дорем то саҳнаи такрории голро бубинем. Хусрав Холиқназаров узви тими миллии кишвар аст, дар бозиҳои ҳамбастагии исломӣ иштирок карда буд. хуб, ҳолате ки иштибоҳ аз сӯи Ҷордансон Алвес дос Сантос буд, ҳангоми пас додан бубинед ӯ хато кард. ҳомид ғуломи тӯброра буд, пас дод ба ҳамдастааш ва Хусрав Холиқназаров дар дақиқаи дуюм ҳисобро баробар кард. пешсафи асосии рақобатҳо дар Лигаи олии дастаи Сипари шаҳри Хуҷанд аст, тиме ки аз нав эҳё шуд ва ҳоло онҳо аз 10 бозӣ 30 имтиёз ба даст овардан, яъне ба таври максималӣ тамоми имтиёзҳои худро соҳиб шуданд. на бохт, на мусовӣ аст ва бо 30 имтиёз пешсаф мебошанд. Истиқлоли Душанбе бо 25 хол дар зинаи дуюм қарор дорад. баъд аз он дастаи Соро компания. хуб, дар доираи бозиҳои даври 11ум ҷои таъкид аст ки ду бозӣ аллакай то рақобати мазкур сурат гирифтанд. ин яке дидори дастаҳои Равшан ва Амонатбонк буд. шонс барои дастаи Соро компания ва дар ин ҳолат зарбаи задаи Ҷордансон Алвес дос Сантос аз сӯи дарвозабон Фирӯз Бозмамадов дақиқараш дӯстони гиромӣ бартараф шуд. мазорат мепурсем. биёед бубинем ҳолатро аз капитани даста Ҳотамшо Раҳмонов. тӯбро рабуд дар ҳамон лаҳза Ҷордансон Алвес дос Сантос ва баъдан зарба зад ӯ. зарбаи задаи Рейналдо Рейни бошад. дар ин ҳолат тавре мебинед баланду ноаниқ буд. акнун пешироҳи зарбаи задаи Хусрав Холиқназаров гирифта шуд. аз кунҷи майдон бозигарони Сомон бояд тӯбро ба бозӣ дароранд. 1-1 зарбаи кунҷӣ. тӯб аз майдон берун мешавад. ва рақобати дигаре ки ба нақша гирифта шуда буд дар ин давр бо иштироки клуби марказии варзиши Артиш ва Сипар сурат гирифт.
интизор мерафт рӯзҳои наздик як рақобати дигари бисёр муҳим бо иштироки Сипару Истиқлол ҳам баргузор шавад, аммо ин бозиро ба хулоса омаданд ки ба таъхир гузоранд. яке аз рӯйдодҳои аз ҳама ҷолибтарин дар идомаи рақобатҳои марҳилаи дуюми суперлигаи футзали кишвар хоҳад буд. набарди Сипар бо Истиқлол мо дар марҳилаи якум хело як рақобати пуршиддатеро дар шаҳри Душанбе дида будем. тӯб аз майдон берун шуд. як паси нодуруст дар ин ҳолат бубинед ба чӣ оварда мерасонад? ба Ҳомид Ғуломӣ. дар лаҳзаи қаблӣ ҳамдастааш бозигари рақами 9 Шаҳриёр Ҷумъахонзода пасро хато дод. сорокампания ҳамон тавре ки зуд гол зад, ҳамон тавр зуд ба дарвозааш боз голи ҷавобиро сар дод. партофти хуберо аз канори рост дидем. Бахтиёр Солиев ирсоли тӯбро анҷом дод, аммо тавре дида мешавад тӯб ба бозигари дастаи Сомон расида аз майдон берун баромад. инҷо аз байни пойҳои дарвозабон тӯбро хост ба дарвоза ҷо кунад Бахтиёр Солиев, вале комёб нашуд. ҳуҷуми ҷавобии дастаи Сомон ва бубинед ин ба чӣ оварда мерасонад? дубли Хусрав Холиқназаров. дар ҳамин лаҳзаҳо дастаи Сомон акнун дар дақиқаи 5 ба пеш мебарояд. ба голи зудҳангоми Самандар Ризомов онҳо бо 2 голи Хусрав Холиқназаров ҷавоб мегардонанд. гунҷи дарвозаро Нуриддин Ҷабборов ҳам дуруст маҳкам карда натавонист, аммо аз сӯи дигар ҳаракатҳои инфиродии бисёр хуби Хусрав Холиқназаровро бояд мо таъкид намоем. ана ҳаминҷо бубинед гузариши Ҳомид Ғуломӣ пас ба Хусрав Холиқназаров. бозигари дастаи сорокампания, бозигари 5 Алишер Ширинбеков наметавонад муқобилият нишон диҳад ва аз назди ӯ Хусрав Холиқназаров тоб хӯрда сӯи дарвоза зарба зад. инҷо хатои бозигарони дастаи Сомон буд. зарба бошад аз сӯи дарвозабон. Фирӯз Бозмамадов бартараф шуд. Шаҳриёр ба қафо пас медиҳад. бозигарони дастаи Сомон натавонистанд аз ин ҳолат берун бароянд ва мо тавре мебинем ба бозигарони сорокампания муяссар мешавад ки ҳисобро баробар намоянд. дар ин лаҳзаҳо гол ба номи Бахтиёр Солиев навишта мешавад. ӯ хело олӣ аз имконияти худ истифода бурду тавонист ҳисобро 2-2 кунад. бояд бубинем бори дигар ҳолатро. тӯбро Хусрав Холиқназаров аз даст дод ва Бахтиёр Солиев бошад бо тӯбравоие ки дошт ҳуҷумро давом доду ба задани голи дуюми дастааш шарафёб шуд. 2-2 ҳисоб. хело оғози ҷолибу дидании рақобати имрӯза. тақрибан ҳар як ҳуҷум ба гол оварда расонида истодааст, махсусан ҳуҷумҳои хатарноке ки мо шумо мебинем. вале ин ибтидои бозӣ аст. шояд баъд аз тақрибан 1 моҳи рақобат накардан дар бозиҳои суперлигаи футзали кишвар андаке бо хотири ҷамъ, андаке бо фориғболӣ рақобатро шурӯъ карданд дастаҳо. вале оҳиста фикр мекунам дар ҳафтаи бозӣ мо ба худ омадани бозигарони ҳар ду даставу нисбатан бозии устувор нишон додани онҳоро шояд бубинем.
тӯбро аз даст медиҳад Элан Дилон. инҷо Бахтиёр Солиев пешрӯи ҳамлаи ҳарифро гирифт. Холиқ Назаров бисёр паси хуберо ба канори чап ба самти ҳамдастааш равон карда буд, аммо бенатиҷа ҳуҷум ҷамъбаст шуд. партофти тӯб ба самти Дилшод Саломов дар лаҳзаи қаблӣ натиҷа надод ва боз ҳолате ки қоидаи бозӣ вайрон шуд барои мо. фикрам ҳамон ҳолатро ҳам шояд пешниҳод мекунанд. бале, ана ҳаминҷо давре дида мешавад. Хусрав Холиқназаров берун аз қоида ҳаракат кард дар ҳамон ҳолат. аз назди дарвоза бояд тӯб ба бозӣ дароварда шавад. ҳарчанд Ҷордансон Алвес дос Сантос ишора мекунад ки на зарбаи ӯ рост буду баъдан ба дарвозабон Фирӯз Бозмамадов расида аз майдон берун шуд, вале назари доварон дар ин бора дигар аст. ҷои ёдоварист ки дӯстони гиромӣ дар марҳилаи якуми чемпионат вақте ин ду даста бо ҳам рақобат карданд, бозиашон бо ҳисоби хуб дар ин бора каме баъдтар мегӯем ба рафти ҳуҷумӣ бозигарони дастаи Сорокомпания таваҷҷӯҳ кунем. хело фишор зиёд шуд аз сӯи онҳо. натиҷаи охир нигаронкунанда аст барои дастаи Сорокомпания. аз ин хотир онҳо хело фаъолона дар дидори имрӯза дар давоми дақиқаҳои баъдӣ мехоҳанд ҳаракат кунанд. хуб, набарди якум бо иштироки ин ду дастаам дар чемпионат хело пуршидату ҷолиб сурат гирифта буд. инҷо Дилшод Саломов пас медиҳад ба ҳамдастааш, зарбаро бошад баъдан Фирӯз Бозмамадов бартараф кард. Ҷордансон Алвес дос Сантос, легионери бразилӣ, дар ҳолати қаблӣ зарба зад сӯи дарвоза, аммо он натиҷа надод. бозие ки бо иштироки ин ду даста дар даври чоруми рақобатҳои Суперлигаи кишварамон рӯзи 29 август сурат гирифта буд, 3-2 ба нафъи Сорокомпания ҷамъбаст шуд.
اینجا توپ با نوبتی خسرو خلیقنظرов و بعدا همدسته‌هایش به او کمک کردن نتوانستند. باز در مرکز میدان خیلی تلاش‌های خوب از سوی محمد افغانов رو ما دیدیم. بعدا ضد خسرو خلیقنظرов قاعده بازی ویران شد. به صحنه تکراری رو می‌بینیم. سمندر ریزوموف با سرعت بلند دویده آمد و به خسرو خلیقنظرов برخورد. به این ترتیب محض او در همان حالت قاعده بازی رو ویران کرد. пайрав воҳидов сармураббии дастаи соро компания ва ҳамзамон сармураббии тими миллии кишвар оромона дар ҷои худ нишастааст. зарбаи задаи хусрав холиқназаров бошад ба бахтиёр солиев расида аз майдон берун шуд. зарбаи кунҷӣ ба фоидаи сомон ва аз ҳисоби зарбаи кунҷӣ ҳоло акнун баробарӣ ба миён меояд. бо чунин ҳаракатҳои худ ҳарифро дар ғафлат гузоштани буданд бозигарони сомон, аммо аз удаи кор набаромаданд. як нафар рафта тӯбро гузошт ва нафари дигар зарбаи кунҷиро иҷро кард. қоидаи бозӣ вайрон нашудааст. зуд бозигарони соро тӯбро аз канори майдон ба бозӣ дароварданд, аммо имкони роҳандозии ҳуҷуми хатарноке барои онҳо даст надод. холиқназаров тавассути марказ хост паст диҳад, аммо ӯ ҳам бо суръати зарурӣ тӯбро ба ҳамдастааш равон карда натавонист, чун як долони хурде ба миён омада буд. агар дақиқтар ва бо суръати баланд тӯб равон карда мешуд, ҳатман имконият пайдо мегардид. фурсат ҳаст барои давом додани ҳамла аз канори рост. на инҷо тавре мо мебинем капитани дастаи сомон отамшо раҳмонов танҳо зарбаи кунҷӣ кор карду халос. боз ҳамон усули қаблии худро такрор мекунанд ё ин ки ба таври дигар аз зарбаи кунҷӣ тӯб ба бозӣ дароварда мешавад. ҳоло мебинем ҳомид ғуломӣ ба капитани даста тӯбро равон мекунад. хусрав холиқназаров ба дарвозабон пас медиҳад. боз шаҳриёр ҷумахонзода акнун ӯ хато кард, тӯбро аз даст дод. вазъияти хатарнок ба миён омаданаш ҳам мумкин буд, вале бахтиёр солиев ба тӯб нарасид. дар ҳамон бозие ки гуфтем 3-2 тими соро компания дар марҳилаи якум дар даври чорум зидди дастаи сомон пирӯзӣ ба даст оварда буд. голҳоро аз ҳайати ин тим лукас наказато 2 ва файзали сардоров 1 ба ҳадаф расонда буданд. ва ҷои таъкид аст ки як голи лехтараш ҳарду голи дастаи сомонро дар ҳамон дидор хусрав холиқназаров зада буд. ҳамон нафаре ки имрӯз ҳам 2 гол ба ҳадаф расонд. ман хусрав холиқназаров дар мавсими кунунӣ хело натиҷаи инфиродии хуб нишон медиҳад. як муддат ӯ дар рӯйхати нишонзанҳои беҳтарини суперлигаи кишвара монд. пешсафи асосӣ буд, аммо на ҳама вақт маълумотҳо дар бораи нишонзанҳои беҳтарин нашр мешаванд. аз ин хотир ҳоло мо омори дақиқи хусрав холиқназаровро дар даст надорем.
мубориза идома дорад ва ин ҳолатро бозигарони Сомон бартараф карданд. талошҳои Холиқназаров ҳам барои тӯбро соҳиб шудан натиҷа надод. Инҷо вазъияти хатарнок аст ва каме босуръаттар тӯбро ба ҳамдастаояш равон кард Бахтиёр Солиев. албатта бо ҳамон партофти бисёр хуби худ бозигарони ҳарифро дар ғафлат гузошт. яке аз бозигарони дастаи Сорокампания дар ҳамон ҳолат агар аввалин шуда ба тӯб мерасид, ҳатман барояш шонси хубе пайдо мегардид. вале мо чунин ҳолатро надидем. инҷо бошад пеши роҳи зарбаи Элан Делон гирифта мешавад. зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи Сорокампания аст. аслан дӯстони гиромӣ, то анҷоми рақобатҳо дар мавсими кунунии Суперлигаи футзали Тоҷикистон чандон вақти зиёд намондааст. тайм-аут мегирад дастаи Сомон. 3 даври дигар мову шуморо дар пеш интизоранд ва рақобатҳо ба наздикӣ бояд ҷамъбаст шаванд. сипас мо ба ҷараёни бозиҳои марҳилаи плей-офф таваҷҷӯҳ хоҳем кард. хуб, марҳилаи плей-офф ҳам чӣ гуна сурат мегирад барои шумо қаблан маълум буд, ки дастаи ҷои якум бо дастаи охир, дастаи дуюм бо ҳафтум, сеюм бо шашум ва чорум бо панҷум дар чаҳорякниҳоӣ рақобат мекунанд. сипас боз моро бозиҳои нимниҳоӣ ва ниҳоӣ интизоранд. чаҳорякниҳоиву нимниҳоӣ то 2 пирӯзӣ давом мекунад ва дидори ниҳоӣ то 3 ғалабаи як даста. фикр мекунам дар моҳи декабр мавсими ҷорӣ ҷамъбаст карда мешавад, зеро моҳи январ тими миллии кишварро марҳилаи омодагӣ, ҷамъоварии таълимию тамринӣ барои иштирок дар чемпионати Осиё интизор аст ва баъдан бевосита худи қаҳрамонии Осиё. тавре медонед имсол дар кишвари Индонезия аз 27 январ то 7 феврал чемпионати Осиё баргузор мешавад. Холиқназаров аз дур зарбаро зад, вале бе натиҷаи зарурӣ. ҳамон зарба акнун барои тими Сомон хотима ёфт. дар ҳол дар аксулҳуҷум имконияти бениҳоят хуберо бозигарони Сорокампания соҳиб шуданд. зарбаи задаи Рейналдо Рейни бозигари бразилӣ бошад, натиҷа надод. боз як зарбаи дигари бисёр хуб аз сӯи Самандар Ризомов дарвозабон бармегардонад. фишори бозигарони Сорокампания давом дорад. тавре мо мебинем инҷо партофти тӯб ба хатти ҳамла натиҷае наовард барои тими Сорокампания.
марҳилаи қуръакашии мусобиқаи ҷоми осиё ҳам сурат гирифт. тими миллии мо дар гурӯҳи си муқобили ҷопон, узбекистон ва австралия бозӣ мекунад. хело дар гурӯҳи мушкил бо ҳарифони қавӣ мо ҷо гирифтем. умедвор мешавем ки пайрав воҳидов бо ҳамроҳии истоди мураббиёни худ ва шогирдонаш аз ӯҳдаи на танҳо баромадан аз гурӯҳ, балки аз ӯҳдаи касби медалҳо дар ин мусобиқа мебаранд. чун дар ҳамин шабу рӯз насли футзалбозоне ки дар тоҷикистон ҳастанд яке аз беҳтарин наслҳои бозигарони мо дар даврони соҳиби истиқлолии ватанамон мебошанд. хусрав холиқназаров садгузории хубе дошт. акнун идомаи ҳуҷуми дастаи Сомонро мо мебинем. холиқназаров боз ба капитани даста ҳотамшо раҳмонов тӯбро равон кард. ҳотамшо инҷо акнун бо як зарба тӯбро ба нимаи майдони ҳариф равон намуд, аммо он зарба тавре дида шуд, ҳеҷ натиҷае надошт. хуб, ин лаҳзаҳо ба фикрам боз тайм-аут гирифта шуд ё на? осеб гирифтааст дарвозабони дастаи Сомон Фирӯз Бозмамадов. дар ҳолати қаблӣ аммо чунин ҳолатро дида будем. лаҳзае ки тайм-аут гирифта буданд бозигарони ин тим, кӯмаки тиббӣ ба ӯ расонида шуд. ҳоло агар маълум шавад ки Фирӯз бозиро давом дода наметавонад, ба ҷои ӯ дарвозабони дуюми даста бояд барояд. шояд шумо диққат карда бошед, болотар гуфтем ки тими мо дар як гурӯҳи бисёр мушкил дар ҷоми осиё 2026 дар марҳилаи ниҳоӣ он қарор гирифт. хуб, гурӯҳи ди ки он ҷо бевосита ҷойҳои якуму дуюми гурӯҳи си дар даври чаври якниҳоӣ бо онҳо рӯбарӯ мешаванд. он ҷо ҳам ҳарифони бисёр қавӣ хоҳанд буд дар сурати баромадан аз гурӯҳ. ба эҳтимоли зиёд аз гурӯҳи ди эрону афғонистон ба марҳилаи плей-офф роҳ барои худ ҳамвор хоҳанд кард. ғайр аз онҳо арабистони саудиву малайзия ҳам дар ҳамин гурӯҳ ҳастанд. тӯбравои бисёр хуб. ҳотамшо раҳмонов, на, паси ӯ дақиқ набуд ба хусрав холиқназаров. бахтиёр солиев пеши роҳи партофти ҳотамшоро дар лаҳзаи қаблӣ гирифт. дар гурӯҳи ай мусобиқа бошад дастаҳои Индонезия мизбон, Ироқ, Қирғизистон ва Кореяи ҷанубӣ қарор доранд. дар гурӯҳи би Таиланд, Ветнам, Кувайт ва Лубнон мавқеъ гирифтаанд. ду гурӯҳи дигарро гуфтем. нисбатан барои дастаҳои гурӯҳҳои A ва B осонтар хоҳад буд расидан то нимниҳоиву рақобати финалӣ. зеро на Эрон, на Ҷопон, на Узбекистон, на Афғонистон ва на Тоҷикистон ки дар солҳои охир натиҷаи бисёр хуб доранд, ҳамин тимҳо дар гурӯҳҳои A ва B нестанд. ман моҳи январ, охири моҳи январ ва ибтидои моҳи феврал як лаҳзаи бисёр ҷолибу диданӣ ва ҳассос хоҳад буд барои мухлисон алоқамандони риштаи футзал. ғайр аз оне ки дар осиё рақобатҳои
ҷоми қитъавӣ сурат мегирад. Дар аврупо низ мо чемпионати қитъавиро хоҳем дид. ҳуҷуми бисёр ҳам тӯлонии бозигарони Соро компания ҳеҷ натиҷае надод. чемпионати аврупо аз 21 январ то 7 феврал дар кишварҳои Латвия ва Литва сурат мегирад. онҷо дастаҳои қавитарини аврупо 16 даста бо ҳам рақобат мекунанд. шонси бисёр хуб, зарбаро мебинем ё на? На он қадар зарбаи хубе буд дар лаҳзаи қаблӣ аз сӯи Элан Делон. Дилшод Саломов тӯбро нигоҳ медорад. паси ӯ фурсати зарбазанӣ ҳаст, аммо Бахтиёр Солиев натавонист дарвозаро дуруст ба нишон гирад. тӯбро навбати бозигарони дастаи Соро компания ва боз ҳам як имконияти дигар аз даст меравад. ин бор тавре мо мебинем Алишер Ширинбеков аз фурсати худ истифода карда натавонист. имкониятҳо кам нестанд барои дастаи Соро компания, вале аз фурсатҳои доштаи худ онҳо дурусту оқилона истифода бурда натавонистанд. махсусан дар 2 дақиқаи охир шонс буд то дар ҳисоб ба пеш бароянд, аммо он ҳама фурсатҳо аз даст рафт. тӯб дар майдон боқӣ мемонад. дақиқаи охирини қисми якуми бозӣ ҷараён дорад. ҳисоб баробар 2-2. таркибборои бисёр хубу дидании бозигарони Соро компания. идомаи ҳамларо мебинем. Дилшод Саломов, зарбаи ӯ ва ин ҳолат натиҷа надод. шояд ин шонси охирин бошад дар рафти қисми аввал барои бозигарони дастаи Сомон. ҳоло аксулҳуҷуми онҳо ҳеҷ самаре намеорад. Бахтиёр Солиев бошад фурсати охиринро барои ҳамдастаҳояш метавонад эҷод кунад. тӯб дар ихтиёри бозигарони дастаи мизбон боқӣ монд. сонияҳои охирин ва бо ҳамин тамом нимаи аввал ҷамъбаст мешавад. тавре мо мебинем бо ҳисоби баробари 2-2 дастаҳо қисми якумро ҷамъбаст карданд. каме танаффус мекунем, баъдан бармегардем барои тамошои қисми дуюм. бо мо бошед.
دوستان گرامی و بینندگان ارجمند، ما ادامه می‌دهیم گزارش خود را از جریان بازی با اشتراک دسته های سروکمپانیا و سامان. این بازی دوره 11 سوپرلیگ فوتبال تاجیکستان است که همین حالا در مجمع ورزشی کمیته اندازی شهر دوشنبه جریان دارد. بعد از خاتمه قسمی اولی بازی حساب 2-2 برابر است. اینک نیمه دوم با فауلی بازیگران دسته سروکمپانیا شروع شد، اما طور ما میبینیم این همه هیچ نتیجه نمیدهد. جوی یادآوری است که در حیات هر دو دسته بازیگران زیرین هنرنمایی دارند. بیاید من یک بار دیگر هیئت‌های هر دو دسته را برای شما گفته گذارم. خب این مراتب از دسته سامان شروع میکنیم. آنها با پیراهن‌های رنگی سفید بازی دارند. فیروز بازمحمدов در خطی دروازه آنها است. بازیگرانی میدانی محمد افغانов رقم 77، رقم 11 خسرو خالق‌نظرов، رقم 70 کاپیتان دسته حاتمشاه رحمانов و رقم 10 حامد غلامی. سرمربی دسته مصطفی افشاری از ایران. اینجا ضربه بسیار هم خطرناک بود. دروازه‌بان فیروز بازمحمدов برگرداند، ولی همزمان با این کمی آسیب هم گرفته است. فیروز به هر حال اشاره میکند که تیار است، رقابت را دوام میدهد. چهارمین ضربه کنجی بازیگرانی سروکمپانیا. فرصت پیدا شد، اما جردانسن الویس دو سانتوس از فرصت استفاده کرده نتوانست. خوب، از میان بازیگرانی که باز میتوانند به میدان برآمده به تیم کمک کنند: خوشبختی سویف رقم 12، رقم 9 شهریار جمعخانزاده، رقم 8 کامران جان خوشبختов، رقم 7 مهرداد کریمی، رقم 14 علیشیر شریفов، رقم 22 شاهروزبек مرادов، رقم 18 حاجی جان سعیدов را گفتنمان ممکن. هیئت دسته سروکمپانیا که امروز با پیراهن‌های رنگی کبود به میدان برآمده است از فوتبالبازان زیرین عبارت است. در خط دروازه نورالدین جبارов است، رقم 22 بازیگرانی که در میدان هستند: رقم 4 رینالدو رینی، رقم 92 جردانسن الویس دو سانتوس، رقم 17 سمندر ریزومов و رقم 12 سنت‌الله فایزов. بازیگرانی دیگر که نوبت به نوبت همدستای خود را عوض میکنند: اینها رقم 2 جمشید جان قاسمov، رقم 9 فیضعلی سردارов را هم حتی در فهرست بازیگران این تیم نوشتند. در این باره در قسم اول هم میخواستیم بگوییم، اما جای یادآوری است که فیضعلی سردارov بعد از آسیب گرفتنش در رقابت نهایی جام کشور، اکنون در رقابت نهایی سوپر جام کشور دکترش یک مدتی طولانی از میدان بیرون مانده است و با همین سبب با بازی‌هایی که در ماه نوامبر، در ابتدای ماه نوامبر در بازی همبستگی اسلامی تیم ملی کشور دایر کرد، بر اشتراک نکرده بود فیضعلی سردارov. آن حالتی که قبلا در رقابت‌های ماه سپتامبر آن سببی که باعث دعوت نشدنی او به تیم ملی در ماه سپتامبر شده بود، این دفعه این عامل تاثیررسان نبود، بلکه محض آسیب فیضعلی باعث آن شده است تا او را به تیم ملی جلب نکنند. اصلا فکر میکنم اینجا اشتباهی در صورت جلسه، یعنی در پروتکل رقابت صورت گرفته است که نامناسبی این بازیگر نامنویس شده است، در حالی که اصلا او امکانی به میدان برآمدن را ندارد. همچنین نکازاتو را هم اینجا باید قید کنیم. بازیگری برزیلی در دیداری امروز به همدستش کمک کرده نمیتواند. خب، بختیار سالیف رقم 13، دلشاد سلامов رقم 14، علیشیر شیرینبеков رقم 5، الان دلون رقم 11 و محمد رجبов رقم 8 از بازیگرانی هستند که میتوانند به تیم کمک کنند، ولی ما محمد رجبов رو هم در میدان ندیدیم. بیرون از میدان باشد یک نظر بالاتر او رو دیدیم و او هم در رقابت امروزه حضور ندارد. اما میگویم بعضی مشکل‌های کادری هست برای پیرو واحدov سرمربی دسته سروکمپانیا در رفت رقابت امروزه. خو مشکل‌های کادری، مخصوصا نبودن چند فوتبالباز اساسی، چند بازیگری اساسی
таъсири худро мерасонад. мо ҳоло талошҳои навбатии бозигарони сорокампанияро мебинем. бо шурӯи қисми дуюми рақобат чандин вазъиятҳои хатарнок бо иштироки онҳо ба миён омад, вале он фурсатҳо тавре дида шуд натиҷае надоданд. дар мавриди худи бозӣ агар ҳарф занем, дӯстони гиромӣ, оғози рақобат бисёр ҷолибу диданӣ гузашт ва тавре мо шоҳид шудем дар бозӣ аллакай дар сонияҳои аввали он мо шоҳиди гол гардидем. дақиқтар агар бигӯем, дар сонияи 24-уми бозӣ ба Самандар Ризомов муяссар шуд ки ба задани гол даст ёбад ва ӯ бо паси Рейналдо Рейни голи аввали рақобатро ба ҳадаф расонд. аммо ба бозигарони дастаи Сомон ҳам муяссар шуд ки дар як они воҳид ҷавоб гардонанд ва тавре мо дидем Хусрав Холиқназаров дар дақиқаи дуюм ба задани голи ҷавобӣ даст ёфт. ҳамлаи бозигарони сорокампания идома дорад. аз ҳарду ҷониб пайдар ҳам тӯбрабоиҳо буд. аввал аз сӯи бозигарони дастаи Сомон, аммо онҳо ҳамларо ба роҳ монда натавонистанд, чун дар маркази майдон ба бозигарони сорокампания муяссар шуд ки тӯбро баргардонанд. зарбаи садаи Самандар Ризомов бошад. тавре мебинед ҳеҷ натиҷае намедиҳад. рӯйдодҳо дар ҳафти дақиқаҳои аввали бозӣ хело зуд ва бо суръати баланд ҷараён доштанд. мо воқеан ҳам шоҳиди голҳои зудҳангомӣ зиёд шудем ва ба бозигарони дастаи Сомон баъдан муяссар шуд ки ба задани голи дуюми худ даст ёбанд. Хусрав Холиқназаров дубл кард аз ҳайати ин даста. лаҳзае ки Самандар Ризомовро афтониданд, ҳамон ҳолат барои мо пешниҳод мешавад. ва дар дақиқаи панҷуми рақобат Хусрав Холиқназаров дубл карду ҳамдастаҳояшро ба пеш баровард. баъд аз он тавре мо дидем ба бозигарони дастаи сорокампания ҳам муяссар шуд ки дар зудтарин фурсат ҳисобро баробар кунанд. ба Бахтиёр Солиев муяссар шуд то бо истифода аз иштибоҳи ҳариф голи дуюми дастаашро занад. дар дақиқаи шашуми рақобат ӯ ҳисобро дубарду кард. баъд аз ҳамон дигар мо голро надидем дар нимаи аввал, ҳарчанд фурсатҳо барои ҳар ду даста буданд, махсусан дар дақиқаи поёнии қисми аввали бозӣ. бениҳоят имкониятҳои зиёди голзанӣ ба вуқӯъ пайваст, аммо он ҳама фурсатҳоро дастаи сорокампания аз даст дод. ҳоло ба ин вазъияти стандартӣ таваҷҷӯҳ мекунем, баъдан дар бораи омори қисми якум ҳам мухтасар гуфта мегузарем. ҳомид ғуломӣ тӯбро мегузорад ба ҳамдастааш. инҷо боз паси ҷавобӣ аз сӯи ҳомид ба бозигари дигари тими Сомон буд ва тавре дида шуд он ҳеҷ натиҷае надод. Дилшод Саломов дар пас додан хато мекунад. ӯ дид ки ҳамдастаашро аллакай маҳкам карданд, аммо қарори худро аз қабл бароварда буд Дилшод ва дигар аз он даст накашид. фоизи тӯбдории дастаҳо дар қисми аввал 59 бар 41% буд ба фоидаи сорокампания.
зарбаҳо бошад 15-7, зарбаҳои рост 9-5, севоҳои дарвозабонҳо 3-7, қоида вайронкуниҳо 2-1. ҳисобида шуд. дигар ҷузъиётҳои бозӣ дар нимаи аввал дида нашуданд, махсусан он ҳолатҳое ки мо ба онҳо таваҷҷӯҳи зиёд намоем. фурсат ҳоло пайдо намешавад, аммо ба ҳар ҳол ҳаракатҳои бисёр зебое буд аз сӯи Хусрав Холиқназаров дар канор ва баъдан тавре довар ишора мекунад. қоидаи бозӣ зидди бозигари рақами 8. Комронҷон Хушвақтов вайрон шудааст. биёед мо ҳолати такрориро бубинем. ана ҳамин ҳолате ки тубравоӣ буд аз сӯи легионери дастаи Соро компания. маълум мешавад ки қоидаи бозӣ вайрон шуда буд дар марзи ҷаримагоҳ. мо такроран метавонем бубинем ҳолатро. ҳаракат будааст аз сӯи Ҷордансон Алвес дос Сантос. зиёдатӣ буд ва акнун хоҳем дид ки тими Сомон аз имконияти худ чӣ гуна истифода мебарад. корти зард ҳамчунин ба Жоржиньо ё ин ки Ҷордансон Алвес дос Сантос нишон дода шуд. Холиқназаров шояд худаш зарба мезанад. на нафари дигар инҷо тӯбро ба бозӣ медароранд. бисёр як ба ислоҳ комбинатсия ё таркиборӯи зебоеро фикр карда буданд бозигарони дастаи Сомон, аммо натавонистанд онро ба пуррагӣ амалӣ намоянд. дарҳол дар ин лаҳзаҳо Нуриддин Ҷабборов тӯбро ба Бахтиёр Солиев ки дар назди дарвозаи ҳариф буд равон кард. ӯ тӯбро қабул намуд, аз болои сари дарвозабони ҳариф хост ба дарвоза тӯбро партояд, аммо комёб нашуд Бахтиёр Солиев. Холиқназаров тӯбро аз даст медиҳад. Дилшод Саломов пас ба канори рост. Саломов зарбаи бо пои чап задаи ӯ натиҷа надод. аз аут тӯб ба бозидар оварда мешавад. акнун боз як зарбаи дигарро аз дур мебинем, вале Рейналдо Рейни комёб нашуд. дар лаҳзаҳое ки аз ҳад зиёд ба хатти ҳуҷум таваҷҷӯҳ доранд бозигарони Соро компания, шояд дар рафти яке аз аксулҳуҷумҳо барои Сомон ҳам фурсати беҳтарин ҷиҳати задани гол пайдо шавад. хоҳем дид идомаи рақобатро ки боз чӣ гуна ҳолатҳоеро барои мо пешниҳод мекунад. хато карданд бозигарони Сомон, аммо иштибоҳи худро боз ҷуброн мекунанд. Муҳаммад Афғонов дар лаҳзаи қаблӣ тавре дидед тӯбро ба ихтиёри ҳамдастааш баргардонд. зарбаро мо дидем дар лаҳзаи қаблӣ. хуб дарвозабон баргардонд, аммо хулосаи довар чи аст дар ин маврид? Жоржиньо афтида буд.
بیاید ببینیم. хотамшо раҳмонов дар ҳамон лаҳза натавонист пеши роҳи жоржиньоро бигирад. хуб, доварон ишора мекунанд ки тӯб баъд аз баргардонидаи дарвозабон аз ҳудуди майдон берун шуда буд. аз ин хотир зарбаи кунҷӣ ба фоидаи Сорокампания таъин шуд. онҳо зуд тӯбро ба бӯз дароварданд. дар ин лаҳзаҳо акнун зарбаи задаи Дилшод Саломовро мову шумо тавре мебинем натиҷа намедиҳад. ва дар ин ҳолат аз таги пои Бахтиёр Солиев тӯб гузашта аз майдон берун шуда истодааст. баъд аз шурӯи марҳилаи дуюми рақобатҳо дар Суперлигаи футзали Тоҷикистон, дастаи Сорокампания дӯстони гиромӣ ду бозӣ доир кард дар даври нуҳум аз дастаи Сипари шаҳри Хуҷанд ки ин мавсим бисёр бо як ҳадафҳои бузург бо ҳайати қавӣ ба рақобатҳо баргашт. онҳо мағлуб шуданд бо ҳисоби 5-4. набарди бисёр пуршидату ҷолиб буд. аслан дар қисми аввал дастаи Сорокампания пешсаф буд 4-3, аммо дар нимаи дуюм баъдан Сипар тавонист камбек кунад ва барои бисёриҳо ғайриинтизор аз Амонатбонк мағлуб шудани Сорокампания гардид. онҳо дар баробари бонкдорони Душанбе дучори нокомӣ шуданд ва ба ин тартиб тавре мо дидем. Хусрав Холиқназаров бубинед ки чӣ гуна ба танҳоӣ ҳаракатро давом медиҳаду зарба мезанад. ба ин тартиб вақте 3-2 аз Амонатбонк шикаст хӯрд тими Сорокампания мавқеи худро дар зинаи дуюми ҷадвал ҳам аз даст дод. акнун онҳо дар зинаи сеюм қарор доранд. Сипару Истиқлол аз ин даста пеш гузаштанд. ҳоло дар идомаи рақобатҳои марҳилаи дуюми чемпионат дастаи Пайрав Воҳидовро боз бозиҳои мушкил интизоранд. аз ҷумла зидди дастаи Истиқлол, зидди дастаи клуби марказии варзиши Артиш ҳам метавонем бигӯем рақобат осон нахоҳад буд. хуб, равшан дар баробари дастаи Регар аз заифтарин иштироккунандагони мусобиқа ҳастанд ки ин ду тим барои ҳамаи дастаҳои боқимонда ҳеҷ мушкилие пеш намеоранд ва пайваста бо ҳисобҳои бузург аслан мағлубам мешаванд. якяш дигар гуфтем ҳатто аз иштирок дар рақобатҳо ҳам берун шудааст. фурсати бисёр хуб барои Хусрав Холиқназаров, аммо инҷо зарбаи задаи ӯро Нуриддин Ҷабборов бартараф кард. ҳар як ҳуҷуме ки дастаи Сомон ташкил мекунад, агар аҳамият дода бошед, бисёр як ҳамлаҳои аз қабл таррезӣ шуда, аз қабл омода кардаи дастаи мазкур аст ва фурсатҳои хуберо ҳам онҳо дар ин байн барои худ пайдо карданд. дар навбати худ дастаи Сомон дар даври даҳум аз Сипар дар хонааш
бо ҳисоби 4-2 мағлуб шуда буд. ҳамчунин онҳо қаблан дар доираи бозиҳои даври ҳаштум дар баробари дастаи равшани шаҳри Кӯлоб тавонистанд 7-2 ғалаба намоянд. Хусрав Холиқназаров дар ҳамон бозӣ ҳам дубл карда буд. бозам фурсат ҳаст. Зарбаи аввалро тавре мебинед Фирӯз Бозмамадов бартараф мекунад, аммо дар ҳолати дуюм Элан Делон зарбаро хело ва хело ноаниқ иҷро мекунад. ҷо ёдоварист ки ба ҳар як бозие ки зидди дастаи Регар дар нақша буд дар марҳилаи дуюми чемпионат баргузор кунанд ҳарифони онҳо, ҳисоби техникии 5-0 ба нафи ҳарифон навишта мешавад ва тавре дар саҳифаи расмии худ лигаи футзали Тоҷикистон хабар медиҳад бо сабаби мушкилиҳои молиявӣ ин даста аз идомаи рақобатҳо дар суперлигаи футзали Тоҷикистон даст кашид. имконияти бисёр хуб Хусрав Холиқназаров зарбаи ӯ ва бубинед ки боз ҳам маҳоратҳои инфиродӣ бисёр хуби Хусрав чӣ гуна ба дастааш кӯмак мекунад. Нуриддин Ҷабборов ҳам тавонист садгузории хубе кунад. ҳомид ғуломӣ аз як нафар мегузарад, аммо баъдан тӯбро аз даст медиҳад. ҳуҷуми ҷавоби дастаи Соро Компанияро мебинем. На, инҷо талошҳои бозигарони дастаи Соро Компания ҳеҷ натиҷае надод. ва боз як зарбаи қавии дигар сӯи дарвозаи Фирӯз Бозмамадов ҳам дида шуд. мухлисону алоқамандони дастаи Соро Компания хело фаъолона дастаи худро ба пеш равон мекунанд. онҳо интизори голи даста ҳастанд. гол ҳам наздик менамояд бо ин фаъолие ки дастаи мазкур дорад. вазъияти хатарнок ва ниҳоятан ҳисоб дӯстони гиромӣ дигар шуд. баъд аз ин қадар талошҳо дар дақиқаи 35-уми бозӣ мо тавре мебинем ба бозигарони дастаи Соро Компания муяссар мешавад ки ҳисобро 3-2 кунанд. Рейналдо Рейни ба задани гол даст ёфт. ҳоло биёед мо саҳнаи такрориро бубинем. Самандар Ризомов тавре дида мешавад. дар канор хело фаъол буд. маҳз ӯ аввал зарба зад, аммо капитани дастаи ҳариф Отамшо Раҳмонов баргардонд. баъдан боз ҳам имконият барои худи Самандар. ин дафъа ӯ паси дурусту дақиқ дод ва тавре гуфтем Рейналдо Рейни ба задани гол комёб шуд. фишори бозигарони дастаи Соро Компанияро бубинед ба чӣ оварда мерасонад. ҳомид ғуломӣ тӯбро аз даст дод ва дарҳол Самандар Ризомов дарвозаро ба нишон гирифт. аммо зарбаи ӯ натиҷае намедиҳад.
хело хаста ва афгор шуданд бозигарони дастаи Сомон. дигар баромадан аз хати дифоъ ҳам барои онҳо мушкил шуда истодааст. ҳариф бошад фишори зиёд дорад. Элан Делон ба канори чап пас медиҳад ва инҷо Жоржиньо бубинед ки чӣ гуна зарбаро равон кард. аммо талошҳои ӯ ҳам натиҷа надоданд. тайм-аут гирифта мешавад. Мустафо Афшорӣ ба назарам инҷо тайм-аут гирифт, сармураббии дастаи Сомон. хуб, мо дар қатори бозигарони ҳайати эҳтиётии дастаи Сорокампания тавра мебинем Файзали Сардоров ҳам ҳаст. аммо болотар гуфтем барои шумо, ин бозигар бо сабаби осеб гирифтан барои як муддати тӯлонӣ аз майдон акнун берун монд. мо ба Файзалӣ ки яке аз хушномтарин бозигарон дар таърихи футзали кишвар аст, албатта шифои комили оҷил орзумандем. ва баргашти ӯро фикр мекунам мухлисон алоқамандони тими миллии футзали кишвар бесаброна интизор мешаванд. дар бозии имрӯза ҳамчунин наказато иштирок карда наметавонад. ин бозигар хелофаулона ба ҳамдастаҳои худ маслиҳату машваратҳои зарурӣ дода истодааст, махсусан ба гурӯҳи бозигарони бразилиёие ки ҳастанд. наказато соли дуюм аст дар дастаи Сорокампания қарор дорад. ҳарфҳои мураббиро мерасонад. баъзе аз гӯем чизҳое ки шояд барои бозигарони нави бразилии тими Сорокампания нофаҳмо аст, маҳз ӯ беҳтару хубтар расонида метавонад. хуб, дар лаҳзаи қаблӣ иштибоҳи бозигарони дастаи Сомон дида шуд. зуд тӯб ба бозӣ дароварда мешавад. довар иҷозат медиҳад. зарбаи дуюмро ҳам мо дидем, аммо ин айёрии бозигарони Сорокампания натиҷа надод. ҳарчанд онҳо ғайриинтизор барои ҳариф тӯбро ба бозӣ дароварданду ду фурсати беҳтарин барояшон пайдо шуд. аммо дар ҳар ду ҳолат Фирӯз Бозмуҳаммадов бо ҳамроҳии ҳамдастаҳояш аз уддаи бартараф кардани зарбаҳои қавитарин баромаданд. Жоржиньо пасиу ба канор. Дилшод Саломов тӯбро бармегардонад ба Жоржиньо. зарбаи Жоржиньо бошад, ин маротиб натиҷа надод. мубориза давом дорад. акнун мо тавре мебинем хелофаулона ҳуҷумҳои худро ба роҳ мемонанд бозигарони дастаи Сорокампания. Дилшод Саломов, Самандар Ризомов, пасиу Бахтиёр Солиев бошад зарба зад ва ин ҳолат баргардонида шуд. хуб, 4-1 ишорае ки дошт дар ҳолати қаблӣ Бахтиёр Солиев, ин ба истифодаи яке аз ҳамон тактикаҳои аз аввал таррезӣ кардаи бозигарони ин тим рабт дошт. аммо нуқтаи ниҳоӣ тавре дидед чандон хуб гузошта нашуд. осеб мегирад дар ин лаҳзаҳо Хусрав Холиқназаров ва дар ҳол бубинед ҳатто бозигарони дастаи Сорокампания ҳам ба кӯмаки ӯ шитофтанд. дар баробари он ки рақиб ҳастанд дар майдон, аммо бозигарон хело хуб ба ҳамдигар муносибат доранд, эҳтироми ҳамдигарро ба ҷо меоранд ва муҳимтар аз ҳама
خیلی خوب میفهمند که چون این آسیب ها میتوانند در فعالیت آنها نیز به میان آید. بار دیگر ما حالت رو میبینیم. خسرو خالق‌نظرов هنگامی افتیدن به زمین البته در حال همانجا اشاره کرد که آسیب گرفته است. در ادامه رقابت امروزه اما به احتمال زیاد دیگر خسرو خالق‌نظرов رو نمیبینیم، اما مهم این است که تا بازی‌های بعدی صحت و سلامت شده برگردد و به همدسته‌های خود کمک رساند. و خسرو خالق‌نظرов نیز که عضو تیم ملی کشور است، با هنرنمایی بسیار خوب خود در موسم مذکور یکی از کشفیات‌های اساسی بود. شفایی کامل و جیل آرزومندیم. امروز هم در آغاز رقابت ضد سارا خیلی هنرنمایی خوبی خسرو خالق‌نظرов را ما شما دیدیم که توانست 2 گل را به دروازه حریف روان کند. این لحظه که گل اول بود ثانیه 24 بازی самандар Ризомов حساب را گشاد و بعدا حامد غلامی توپ‌ربایی کرد و در دقیقه دوم پاس داد به خسرو خالق‌نظرов. او باشد دروازه را به خطا به نشان گرفت. انا همینجا بیشتر برآمدن نوریدین جبارов هم به دسته سارا کمپانیا طوری میبینیم کمک نکرد. بازی ادامه می‌یابد. نفر دیگر به میدان برآمد به جای خسرو خالق‌نظرов. ҳотамшоҳ раҳмонов инҷо қариб буд иштибоҳ кунад бо пасе ки ба канори чап равон кард. ба вақти ӯ бозигарони саро компания тӯбро дар майдон нигоҳ дошта натавонистанд. ба ҳар ҳол аут ба фоидаи онҳо шуд. дилшод саломов ҳоло бо тӯб мубориза идома дорад. нуриддин ҷабборов пештар мебарояду ба роҳандозии ҳамлаи навбатӣ саҳми худро мегузорад. инҷо дилшод пас дод ба жоржиньо, аммо тӯб то ба футболбози бразилӣ нарафт. вақт ҳамон қадар бисёр боқӣ намондааст, тақрибан 2 дақиқаи дигар. саломов паси ӯ инҷо имконият ҳаст ва самандар Ризомов бе ягон муқобилият аз сӯи бозигарони ҳариф ба задани гол даст меёбад. дубли самандар акнун дар бозии имрӯза. ама ҳамчунин як паси голи ӯро махсус бояд қайд намоем. самандар ба ин тартиб метавонад ҷоизаи беҳтарин бозигари ин дидорро аз худ намояд. дар поёни рақобат омада дастаи сомони донишгоҳи миллии тоҷикистон андаке заифтар шуд. онҳо дар ибтидои қисми дуюм фишори бисёр ҷиддие ки дастаи саро компания дошт таҳаммул карданд, ба он тоб оварданд ва баъдан дар миёнаи қисми дуюми рақобат имкониятҳои беҳтарини голзаниам барои шогирдони Мустафо Афшорӣ пайдо шуд, вале он фурсатҳоро истифода бурда натавонистанд.
сипас тавре мо мебинем дар поёни қисми дуюми бозӣ ба дастаи Сорокампания муяссар шуд ки бо задани 2 гол дар ҳисоб ба пеш бароянд. Аввал Рейналдо Рейни ва баъдан Самандар Ризомов. ҳоло зарбаи задаи Жоржиньоро дарвозабон бартараф мекунад. Ҳомид Ғуломӣ аз 2 нафар гузашт. акнун ба ин тартиб идомаи ҳуҷумро мебинем. На, пешироҳии ҳамлаи дастаи Сомон ба ин тартиб гирифта шуд. хуб ҳисоб ба нафи дастаи Сорокампания аст. онҳо акнун барои нигоҳ доштани он талош мекунанд, вале ба дастаи Сомон муяссар нашуда истодааст ки ҳуҷумҳои хатарнокеро ба роҳ монанд. тавре гуфтем, аз эҳтимол дур нест ки дар давоми рӯзҳои боқимондаи моҳи ноябр се даври дигари бозиҳо дар Суперлигаи футзали кишвар сурат мегиранду бо ҷанбасти бозиҳои даври 14-ум рақобатҳо дар чемпионат ҳам дар марҳилаи умумӣ ҷанбаст мешавад ва баъдан мо мавқеи ниҳоии дастаҳо ва роҳи онҳоро дар марҳилаи плей-офф муайян хоҳем кард. аз плей-офф дар ин гуна рақобатҳо бисёр ҳассосу ҷолиб ва диданӣ сурат мегирад. махсусан 2 сол пеш аз ин силсилаи бозиҳои финалӣ бо иштироки Истиқлолу Сорокампания бисёр оливу диданӣ буданд. сонияҳои ба шумор боқӣ мондааст. дӯстони гиромӣ, дигар дастаи Сорокампания ҳам майлу хоҳиши ҳуҷум кардан надорад. садои ниҳоии ҳуштаки довар Абубакр Маҳмадов баланд шуд. бо ҳамин рақобати даври 11-уми Суперлигаи футзали Тоҷикистон бо иштироки 2 даста аз шаҳри Душанбе Сорокампания ва Сомон хотима ёфт. 4-2 дастаи Сорокампания дар ин рақобат тавонист комёбиро ба даст орад. бисёри сипос мегӯем ки дӯстони гиромӣ дар ҷараёни бозии имрӯза моро ҳамроҳӣ кардед. то дидорҳои дигар сеҳатманду комёб бошед. хайр.